Дар партави сиёсати пешгирифтаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, Пешвои миллат, Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон вобаста ба доир намудани корҳои ободониву созандагӣ ва сабзу хорам гардонидани муҳити зист, дар қатори дигар идораву муассисаҳо кормандони Раёсати Вазорати корҳои дохилӣ дар вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон ҳар ҳафта ба ҳашари дастаҷамъона баромада истодаанд. Бояд зикр кард, ки тоза накардани пасмондаву партовҳо боиси ифлос гардидани муҳити зист шуда, эҳтимолияти гирифторӣ ба ҳар гуна бемориҳоро ба вуҷуд меорад. Бо ин мақсад, дар асоси тасмими пешанамудаи роҳбарияти Ситоди байнидоравии мақомоти ҳифзи ҳуқуқ ва таъмини амният дар вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон, кормандони мақомоти корҳои дохилӣ дар баробари пешбурди самти фаъолият, ҳифзи тартиботи ҷамъиятӣ, таҳкими суботу оромӣ, волояти қонун ва пешгирии ҳуқуқвайронкуниҳо, ҳамчунин баҳри корҳои ободониву бунёдкорӣ дар шаҳру навоҳии вилоят саҳми арзанда гузошта истодаанд. Мо, кормандони хадамоти муҳофиза, бо супориши роҳбарияти Раёсати Вазорати корҳои дохилӣ ба ҳашар баромада, канали Темур аз партовҳо ва сангҳо тоза карда истодаем. Саҳм гузоштани дар корҳои созандагӣ ва бунёди корҳои ифтихорӣ ҳар як шаҳрванд буда, барои тоза ва озода нигоҳ доштани муҳити атроф аз худ бояд ҳиссаи арзишманд гузоранд. Ҳайати шахсии Раёсати Вазорати корҳои дохилӣ ва ҷузъу томҳои он дар вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон дастаҷамъона ба ҳашар баромада, ба тозаву озода намудани минтақаҳои хизматӣ, маҳаллаҳо, ҷӯю наҳрҳои обгузар, муҳити атроф аз ҳар гуна партову ифлосиҳо ва сарсабзу хорам намудани ҳудуди шаҳру навоҳӣ камари ҳиммат бастанд. Кормандони Раёсати Вазорати корҳои дохилӣ дар вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон ин навбат масофаи зиёда аз 10 километри ҷойи обёрии канали Темурро аз ҳар гуна хасу сангпора, партовҳои маишӣ тоза намуданд. Мо имрӯз тасмим гирифтем, кормандони мақомоти корҳои дохилӣ, ки канали Темур, ки дарозии тӯлонӣ дорад, аз ҳар хел партовҳои маишӣ тоза намудем. Чуне ки мо мебинем, дар вақти боришот сангҳои калон ба даруни канал афтида, мо ба тариқи шикастан тоза намуда истодаем, ки мардум аз обҳои полезӣ истифода баранд. Ва мо, кормандони мақомоти корҳои дохилӣ, дар баҳри ободонии кишвари азизамон саҳми худро гузошта истодаем. Саҳмгузорӣ дар корҳои ободонӣ ва сабзу хоррам гардонидани ватани азизамон ин қарзи фарзандии ҳар як шаҳрванди баору номус мебошад. Ҳамзамон роҳбарияти Ситоди байнидоравии мақомоти ҳифзи ҳуқуқ ва таъмини амният дар вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон тасмим гирифтааст, ки ҳар ҳафта ба ҳашари умумӣ баромада, барои тозагӣ ва анҷом додани корҳои ободониву бунёдкорӣ саҳми босазо гузоранд. Аз ин хотир иштироки дастаҷамъонаи аҳолӣ ва кормандони дигар идораву корхонаҳо дар ин амали хайр боиси дастгирӣ мебошад.